И что хочется еще сказать? Вот лично Зафару у меня есть вопрос. Ага. Зафар, любишь ли ты рисковать? Ин қадар сахт небу, лекин агар гап дар бораи пулҳои калон биравад, барои чӣ на? Хорошо. Я задал этот вопрос не случайно. Дело в том, что у нас есть номинация «Қанда Тазан». Для вручения мы приглашаем на сцену человека без комплексов, замечательного юмориста и просто хорошего человека Гульбахор Бучу. Гулбор Ғафурова, марҳамат. Итак, Гульбахор Буча. О, поклонники! Отлично! Кто же получит номинацию «Қанда Тазан»? Аввал ман аз номи театр студия Конодоно, аз номи Фатлако ҳаминҷа ба нишастиян меҳмонои хушомадитон мегӯям. Меҳмоно, хушомадитон. Перевало нормальный ҷошандами ё самолёт ҳаво ки омадитонми? Нормальный. Саломат бошитон, илоҳим ҳамеша обод бошитону як чи дига бо ман Фаррухҷон бигуфтане, ки умуман вақте ки радиои Салом кушода шуд, дар он ҷо барномаи гап буд, бо Зафарҷон мо ҳамроҳ диджей будем. Ва тӯли ала чанд моҳ, як сол гӯемам мешавад, 2 сол мегӯемам мешавад, 93 се буда, мебахшид, камтар хато кардем, уже вақт анча гузашти, ҳамонҷа барандагӣ мекунем, диджей будем. Ҳамон вақт мегуфтам, ки Фаррухҷон, барои чӣ телерадиокомпания Салом нест, мегуфтам ҳамҷо. Фаррухҷон, албатта, ман кушода мекунам, албатта, телевидение Салом ин нақшаба ҳаст, гуфта буди, Фаррухҷон. Барои ҳамин ман як қарсаки баланди шуморо мехоҳам барои Фаррухҷон. Саломат бошед, чунки ин одам гуфтагиша иҷро мекунад, чунки ин одам фақат ӯи фикри ин калла ки дорад, ба фикрам, ягон дига ҳамун коргарои телевизиону коргарои ана ҳамин, ана ҳамин ба вобаста ягон каса каллаш ҳамихел кор намекунад, ани Фаррухҷон бо ин қандата зан. Саломат бошед. Барои ҳамин ин вообще умуман қандата зан барои тую, лекин ман намедонам, барои чи инҷа ба Гулбор Ғаффору нестаги. Нозим худша кушт. Аввал саломат боши, Фаррухҷон. Бо иҷозати ту, инак номинатсия қандата зан ба Нозими Юсуфзод дода мешавад. Аплодисменты, друзья! Ҳозир ман дида истодам, ҳама ба фикрам монда шудаги, неки Нозиҷон, ман ин ҳозир туба мешораму, лекин бо як шарт. Не, ман намегирам, фақат ман барномата ҳама ба лимон мехӯронӣ, ана ба пахта қанд мехӯронӣ, чеснок мехӯронӣ, лекин ман ҳозир ту ба қандата зан мегӯем, ана ҳамин номинатсия меспорам, вақте ки ту мана мебадорӣ. Не, как, слабо ми? Ана баъд сони қандата зан. Стоп! Ну что? Слабо, Нозимҷон? Лабай. Майлаш, майлаш, гӯш кун, ту пул, пулам ҷо метӣ ку, ман ҳозир бепул гуфтоз, ки ин номинатсия метиҳам бо туба 100 сомон чихе ҳаичи. Итак. Ҳаичи, мана, гӯш кун, Якта линги гӯш кун. Калона эми? Линга, қопча. Ба Нозимҷон, гӯш кун, майлаш, 100 сомон. Мошинамро гиром мебарам Сал шумо. арзон шудан 100 сомон, майлаш, веси худам боин 1000 сомон. Ана! Чихел? Не, не, тӯр намебиём. Ман розӣ неёле. Бо Мӯҳои Нозимҷон баландтар. рост рост хест. Мала 1000 сомоно бироред, оз ман Раҳмат. мебадорам шумо. Прическа ба Эверест гап не. Эверест. Шумо Раҳмат. фаҳмидаги бутон, ба фикрама, мӯш рост мехеста дигиша. Шома диҳам, Валиҷон. Нозимҷон, чихел 1000 сомон? Нормальный пул. Кам, кам. Ягонта барнома ҳам хе гирифтагӣ нету. Кам. Кам, 1500. Аукцион Брафт. Рост, ну, гӯш кун. Ё мана гӯш кун, Нозимҷон, ман назди ту биём. Ман ин қадар весам вазмин, ҳам ту бадвоима ман. Лекин ман пух боин. Ҳамун 1500 сомон тид, ман ягон ошноке баъдонам тақсим мекунам. Гӯш кун, ҳозир ман 2000 гомга, ман худам туя мебадорам. Нозимҷон, ҳозир нормальный сумма рафтоз. Розӣ ми неми? Не, не, камтар бадоред. Кам как бадорам? 2000 сомон? Кам вай. Кам? Ман вай зони худам лечение ми? Чанд? Намерасад вай лечение ба. Майли, Нозимҷон, якта чӣ? Ту ҳам ту майлаш гап не мебадорам, гу ҳам ту якта почкама бадор шуд. Чироқо куштам ябо? Хай, албатта шӯхӣ мекунем, лекин Нозимҷон молодец. Ин номинатсия албатта аз они ту, чунки чунки молодец, ту барномаи бениҳоят хушрӯ бурдосӣ. Фақат якта чӣ ки аммо бачаҳое ки пахтақа мехӯрад ва мехӯрад, сони оба метитомӣ? Оба пушти камера рафта. Динаку ним кило, ним кило анвай зиёдтар сира хӯрондӣ. 5 касба. А болош ягон об меягон чи там ташкил кунитон, бачаҳо. Лекин Нозимҷон, саломат бош, ана ҳамин номинатсия барои ту мана. Якта қарсаки баланд шавад. Саломат бошед. Саломат бошед. Ман аз фурсат истифода бурда Фаррухҷони азиз, дӯст ҳамроҳ бо мирӯзоз табрик мекунам. Ҳамин Фаррухҷони азиз, бовар кунед, Аллоҳ аша, якта чиза ҳамин сел монад то охираша мебарад. Як қарсак шад баҳри Фаррухҷони азиз. Зинда бошед. Баҳромако Ғафурӣ имрӯз зодрӯз доранд. Ман гуфтани ҳастам ки дина 28 феврал зодрӯзи манам буд. Имрӯз зодрӯзи шумо. 27 феврал зодрӯзи Дилнозахон буд. Як қарсак шавад. Зинда бошед. Хуш омадиан аз номи устодони азиз. Лекин як чи гуфтани ки аз Нозимҷону аз Дилнозахон Баҳромако еврей сахт будиям. 4 сол ба як бор день рождениятон бидам Баҳромако. Айҳоям гузаронда пафтид шумо. Саломат бошед. Саломат бошед. Албатта, албатта. Друзья, ваши аплодисменты. Ташаккур мегӯем ба шумо, апай Гулбаҳор. Ба шумо ташаккур мегӯем.